ассалому алейкум кадбонувани азиз, ба канали кулчақанд хуш омадед. имрӯз тарзи таҳияи чизкейкро пешниҳод мекунам бо равиши осон ва сода. ва мисли ҳамеша тарзи таҳияи худамро пешниҳод мекунам. умедворам писандатон меояд ва қаблан арзи сипос барои дастгириҳоятон. ташаккури зиёд. ҳамаи маҳсулотро ним соат пеш бояд аз яхчол барорем ва агар имкон бошад аз ҳамин намуди панири хомаӣ истифода кунед ва ба дохили ғизосоз 200 грамм кулчақанд меандозем. кулчақанде ки худатон дӯст медоред ва онро хурд карда бо 100 грамм маскаи об карда хуб омехта мекунем. акнун қолабро омода мекунем. қолаби ман андозааш 20 сантиметр ҳаст ва онро ман бо 3 қабат фалга пӯшонидам. ва акнун ҳамон аз кулчақанд омоче ки омода кардем дорохили қолаб мекунем ва бо ҳар тарзе ки барои шумо осон ҳаст бо ҳамон ҳамвор мекунем. ва ғафсии зери ҳамин чизкейкро ман 1,5 сантиметр гирифтам ва албатта тарзҳои дигараш ҳам ҳаст. метавонед бо девора кунед, яъне бортик кунед. инҷо вобастагӣ ба хоҳиши худатон ҳаст. ман аз ҳамин тарз истифода кардам ва онро акнун ба муддати 30 дақиқа дар яхдон, яъне морозилник мемонем. акнун асоси чизкейкро омода мекунем. барои ин ба мо лозим аст 400 грамм панири хомаӣ, ба он 150 грамм пудра шакарӣ андохта бо чангак тагуру мекунем. баъдан ба он 200 грамм хомаи равғаннокияш аз 33 боло бошад бояд илова карда, баъдан ба он боз 100 грамм хомаи туруш, яъне сметана, ки ин ҳам равғаннокияш бояд аз 20 боло бошад. ҳамаро хуб омехта карда, 1 қошуқ нашоиста, 1 қошуқ оби лимӯ, 1 бастаи ванил, 2 дона тухм, ҳамаро якҷо бо блендер махлут мекунем. ҳамагӣ 2 дақиқа. 30 дақиқа гузашт. қолабро аз яхдон баровардам ва акнун асоси чизкейкро дохили қолаб мерезем ва пешакӣ тафдонро ба ҳарорати 180 дараҷа ман аллакай гарм кардам ва дар лаълии тафдон 3 паймона оби ҷӯшомада мерезем ва акнун чизкейкамонро бо анаҳамин панҷарае ки мебинед, бо анаҳамин панҷара дар рӯи лаълии обдор гузошта аввал 30 дақиқа дар ҳарорати 180 дараҷа мепазем. баъдан ҳароратро паст мекунем, 150 дараҷа мекунем ва боз 30 дақиқаи дигар мепазем. хуб 60 дақиқа гузашт, вале чизкейкро аз тафдон намебарорем. 1 соат, 1,5 соат ҳамон гуна ки истодааст дар тафдон нигоҳ медорем. танҳо дари тафдонро 5 сантиметр каме боз мемонем ва чизкейкро мегузорем хунук. 1,5 соат гузашт. чизкейкро ман аз тафдон баровардам ва мемонам ки комилан хунук шавад. баъди пурра хунук шуданаш онро ба муддати 6-8 соат дар яхчол нигоҳ медорем. қолабро ҳоло намекушоем ва ҳамон гуна ки ҳаст ҳамон гуна дар яхчол, яъне холодильник, ба муддати 6-8 соат нигоҳ медорем. 8 соат гузашт. акнун кордро 2-3 дақиқа дар оби ҷӯшомада тар мекунем ва бо ёрии корд чизкейкро аз девораҳои қолаб ҷудо мекунем, ҳамон гуна ки дар навор дидед, ва қолабро то осону ором боз кунем. хуб чизкейк омода шудааст ва акнун онро ороиш медиҳем ва чуноне ки мебинед каме рӯи чизкейк арақ кушодааст. ин аз он аст ки 8 соат дар яхчол буд ва вақте ки ман онро баровардам ошхона гарм ки буд, аз гармии ҳаво аст ва каме баъд ин гузашт ва онро бо тарзе ки ба шумо писанд аст оро бидиҳед. ташаккури зиёд. нӯши ҷон.